ислом каримови хурдӣ писари гулнора каримова ва набираи президенти пешини ӯзбекистон ислом каримов аз ҳукумати бритониё дархости паноҳандагии сиёсӣ кардааст. Дар ин бора бахши ӯзбекии радиои BBC рӯзи 29 январ бо такя ба вакили дифои ислом каримови хурдӣ хабар дод. Гуфта мешавад, каримови хурдӣ барои дарёфти паноҳандагии сиёсӣ ба камияш як моҳ пештар ба мақомоти бритониё муроҷиат кардааст. ислом каримови хурдӣ аз замоне ки модараш гулнора каримова дар ӯзбекистон таҳти таъқиб қарор гирифт, зиндагиро дар бритониё ихтиёр кард. Дар ҳоли ҳозир гулнора каримова дар боздошт аст. Додситонии кулли Ӯзбекистон бори аввал моҳи июли соли гузашта дар боздошт будани гулнора каримоваро тасдиқ кард ва ҷузъиёти парвандаҳои ӯро ошкор намуд. Бино ба иттилои Додситонии кулли Ӯзбекистон, гулнора каримова моҳи августи соли 2015 бо қарори додгоҳи вилояти Тошканд барои саркашӣ аз пардохти андоз, дуздӣ, тамаҷҷӯӣ ва маҳви асноди ширкатҳои офшорӣ айбдор шуда озодиаш барои 5 сол маҳдуд гардидааст. Баъдтар зидди гулнора каримова чанд парвандаи дигар боз шуд. ислом каримови хурдӣ пас аз эълони парвандаҳо аз модараш ҳимоят кард ва Додситонии кулли Ӯзбекистонро барои таҳияи парвандаи ба қавли ӯ сохта муттаҳам намуд. Ӯ гуфта буд, бо баёни ин ҳарфҳо даво надорад, ки модараш беҳтарин одами рӯи дунёст, аммо гуфт фарди бадтарин ҳам нест. ӯ афзуд, агар мақомоти Ӯзбекистон воқеан мехоҳанд ҳақиқатро собит кунанд, модарам Рустам Мадумаров, шавҳари граждании модарам ва ёвараш Гаяна Авакиянро дар додгоҳи байналмилалӣ муҳокима кунанд, касе тақозо намекунад, ки онҳо озод шаванд. Танҳо ба онҳо имконият дода шавад, ки дар додгоҳи байналмилалӣ дар муддати ҳадди ақал 5 дақиқа мавқеи худро бигӯянд. Ин дар ҳолест, ки ин афрод ҳатто ҳаққи 5 дақиқаи дидор бо хешу таборро надоранд. гулнора каримова, духтари бузурги ислом каримов, раиси ҷумҳури пешини Ӯзбекистон, ки дар арсаи ҳунар бо номи Гугуша низ маъруф аст ва аз ворисони эҳтимолии тахти падараш дониста мешуд, аз соли 2013 ба ин тараф аз саҳнаи сиёсату тиҷорат ва мӯду фарҳанг канор зада шуд. аз замоне ки номи ӯ дар робита ба ҷанҷоли фасод дар атрофи чӣ гуна ба бозори мухобироти Ӯзбекистон рой ёфтани Вимпелком, ширкати русии МТС ва ширкати финиву шведии Телеасонера расонаӣ гардид.